забон воситаи муомилот ва муоширати одамон аст. Донистани ин ё он забон ба кас имконият медиҳад, ки аз бурду бохт, имконияту вазъият ва камбудию талаботҳои рӯзмарраи ҳаёт огаҳ гардад. донистани забони ғайр, донистани воқеияти ҳаёти миллати дигар ва кулли дигаргуниҳои олам аст. Барои омӯхтани забонҳои хориҷӣ мо бояд пеш аз ҳама забони модарии хешро ба хубӣ донем. озодона ҳамаи соҳаҳои ҳаёти худро аз худ намоем. дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 90 ноҳияи Синои шаҳри Душанбе толибилмон ба омӯхтани забонҳои хориҷӣ завқу рағбати хосае доранд ва мехоҳанд донандаи хуби забонҳои хориҷӣ бошанд. омӯзгорони ин боргоҳи илму маърифат кӯшиш менамоянд то шогирдонашон забони тоҷикиро хубу беҳтар донанду дар баробари донистани забони давлатиамон бо забонҳои хориҷиро аз худ намоянд. ҳар кас ба забони худ сухандон гардад, донистани сад забон осон гардад. мо наврасон бояд на танҳо забони тоҷикиро, балки забонҳои англисӣ, русӣ ва дигар забонҳои хориҷоро баробари забони давлатии худ донем. This is the way I wash my hands, wash my hands, wash my hands. So early in the morning, I brush my teeth, I clean my clothes, I go to school. Merzara always be sunshine, Merzara always be blue sky, Merzara always be mommy, Merzara always be I. Spring is green, summer is bright, autumn is yellow, winter is white. президенти кишварамон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оиди манзалати забони модарӣ чунин гуфтаанд: миллате ки арзишҳои миллии хешро қадр карда наметавонад, қимату манзалати забони дигар миллатро низ эътироф наметавонад кард. аз ин рӯ бисёр мебояд ҷаҳд намуд ки забони миллати хешро ба пуррагӣ аз худ кард. дар қатори омӯхтани забони миллати хеш, омӯхтани забонҳои дигар низ беманфиат нахоҳад буд. дар мавриди донистани забони дигар қавму миллат кас метавонад бе ягон душворӣ бо ин ё он забон гуфтугӯ намояд, аз дарду доғ ва бурду бохти ин кишвар чизе омӯзад, рӯзномаву маҷалла ва ахбори он давлатро ба хубӣ аз худ кунад, ё худ ҳангоми мусофират ё сафар ба монеаву душвориҳо рӯбарӯ нагардад, озодона дар муомила бошад ва худро осудаву бофароғат эҳсос намояд. барои омӯхтани забонҳои хориҷӣ дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 90 ноҳияи Синои шаҳри Душанбе тамоми шароитҳои лозима муҳайё гардидааст. омӯзгорони ин муассиса талош меварзанд ки шогирдонашон дар олимпиада ва озмунҳои ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ сазовори ҷойҳои намоён гарданд. мо насли хушбахтем ки дар чунин муассисаи таълимӣ таҳсил мекунем. дар муассисаи мо тамоми шароитҳо муҳайё ҳастанд ва мо дар олимпиадаҳои ҷумҳуриявӣ иштирок карда сазовори ҷойҳои намоён мегардем ва инчунин ба омӯхтани забонҳои хориҷӣ низ машғулем, аз ҷумла забони русӣ ва англисӣ. ҳар як шахс бояд забонҳои хориҷиро донад, чунки дар оянда ҳамаи забонҳо ба мо даркор мешавад. агар 300 забон донӣ фузун нест, ҳама рӯзе ба кор ояд забон нест. надонигар забони миллати худ пушаймонӣ надорад, оқибат суд. имрӯзҳо хушбахтона дар давлати мо дар донишгоҳҳои олӣ, мактабҳои миёнаву муассисаҳои илмии кишвар забонҳои гуногуни ҷаҳонӣ омӯхта мешавад. имрӯзҳо тифли дилбанди фарди тоҷик бо чандин забони дунё муошират менамояд, ба давлатҳои хориҷа рафта таҳсили илм мекунанд, соҳибмаълумот мегарданд. ин албатта ба пешравии миллат, давлат манфиати хуб меорад. дар баробари донистани забони тоҷикӣ мо бояд дигар забонҳои хориҷиро низ аз худ кунем. чӣ ки пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар баромадҳои худ қайд кардаанд, ҳар як шахс бояд забони хориҷиро низ аз худ кунад. забонҳои хориҷӣ англисӣ, русӣ ва дигар забонҳо мебошанд ки мо бояд онҳоро донем. яке аз забонҳои байналхалқӣ забони русӣ мебошад. бояд аз овони кӯдакӣ бо ин забонҳо сухан ронд ва бояд ин забонҳоро донистан даркор аст. ман ба ҳамсолони худ гуфтанӣ ҳастам ки ба корҳои беҳуда машғул нашуда,
به از خود کردن زبانها مشغول شوند. забондонӣ ба волоӣ расонад, зи гумроҳию нодонӣ раҳонад. касе ку беш омӯзад забоне, расидан бар муроди дил тавонад. сарбаланду боифтихор аст фарде ки донандаи чандин забон асту ҳеҷ гоҳ дар ягон маврид дар намемонад. забондонӣ дар ҳеҷ як давру замон падидаи номатлуб нахоҳад буд. он ҳамеша зарур, поянда ва боиси ифтихори баланд буда, шахси забондон чун шамъи равшангар, маҷлисорой ва ҳамаи анҷуманҳоро чароғон намуда, нур ва хушиву сурур мебахшад.